президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев шахсан ба паси чанд бараки мошин нишаста сифати роҳҳо дар вилояти Сурхандариёро тафтиш кард. Президенти Узбекистон ин корро аз паи шикоятҳои шаҳрвандон дар бораи сифати роҳҳо дар масири Бойсун денав кардааст. дар ин бора дар канали телеграмияш Шерзод Асадов сухангӯи президенти Узбекистон иттилоъ додааст. дар видеое ки нашр шудааст, президенти Узбекистон ҳамроҳ бо ҳокими Сурхандариё Улуғбек Қосимов Малибӯи сафедро идора карда истодааст. Мирзиёев ҳангоми рондани мошин мегӯяд: шумо ба касоне бовар мекунед, аммо онҳо дурӯғ мегӯянд. мегӯянд ки ҳамааш хуб аст, камбудиро пинҳон мекунанд. дар ин ҷо мо худамон дида истодаем ки бо ин роҳ ҳаракат кардан мумкин нест. роҳ хароб аст. гуфта мешавад сарвари давлати Узбекистон ба масъулин дастур додааст ки дар муддати 15 рӯз бо назардошти афкори ҷомеа лоиҳаи роҳҳои замонавӣ баландсифатро таҳия кунанд. шахсан тафтиш кардани сифати роҳ аз ҷониби раис ҷумҳури Узбекистон дар ҳоле аст ки Эмомалӣ Раҳмон раис ҷумҳури Тоҷикистон бо вуҷуди шикоятҳои зиёди аҳолӣ аз харобии роҳҳо ҳамеша дар сафарҳояш аз чархпол истифода мекунад. боре ҳам дар сафарҳояш ба ноҳияҳо аз роҳи заминӣ истифода накардааст.